Сар кардем. Хеле як бисёр не. Сал як пас. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Шабҳои рамазонӣ, моҳи Рамазон шабҳоаш даҳаи охиранда бисёриҳо дар ибодат мешаванд. Алалхусус чун шаби қадр аст, мегӯянд, ин шаб дар Макка шаби қадр аст. Худованд ибодати муъминонро бекаму камбудӣ ба даргоҳи бениёзаш қабул фармояд ва шахсиятҳое ки хайрхоҳ ҳастанд, онҳоро низ Худованд хайрошонро ба даргоҳи бениёзиаш қабул фармояд. Беморобу Худованд шифои комилу оҷил насибу рӯзӣ гардонад, қарзоробу аз қарз наҷот, фарзандталабонро фарзандҳои солеҳ, сулҳу суботталабҳоро Парвардигор сулҳу суботро дар тамоми дунё пойдор гардонад, алалхусус ватани азизи моро тинҷу ором нигаҳ дорад, дар як фазои орому осоишта мардуми азизи мо зиндагонӣ бикунад. Дуо гӯем, ки ҳамеша ин гуна сулҳу субот дар ватан пойдор бошад. Хайри муъминонро ба даргоҳи бениёзиаш қабул фармояд, чун моҳи хайру эҳсон аст ва шахсоне ки дар ин моҳ хайру саховатмандӣ мекунанд, Худованд аҷрша чандин баробарҳо нисбати дигар моҳҳо медиҳад, иншоалло. Хеле ки мардуми саховатманд, мардуме ки закот медиҳанд, алалхусус ки дар як сол як бор закот медиҳанд, ҳамун моҳи Рамазон ихтиёр мекунанд, чун дар моҳи Рамазон хайр ададаш, ё ин ки ҳисобе ки Худованд медиҳад аҷру подоша, он нисбати дигар моҳҳо хеле фарқ мекунад. Он хотир ҳамара Худованд муъминонро аз саховатмандон гардонад, ки фарда рӯзи қиёмат аз гурӯҳи рӯйсафедон бошанд. Саломату сарбаланд бошед. Ҳар касе ки меҳмон аст дар канал, якта лайк занад, чун лайк як даъватгар аст, дигарҳоро хабар мекунад, ки биёед, инҷанда фалон гап кор шуда истодааст гуфта, дигарҳоро даъват мекунад. Мулбозори Мастчоҳ аввалин шуда ба канали мо ворид шудед, ки мутаассифона мо то ҳол переводро накушта будем, ки аллакай шумо нависеду суханҳои шумо бо забони русӣ тарҷума шудааст. Гуфтед: «Мир тебе, друг мой, пусть ты покоишься с миром и в добром здравии». Раҳмат, машааллоҳ. Раҷабзода 0397, зиндаву саломат бошед. Ҳусейни Абдуназар, салому алайкум, тинҷед, саломатиётон хубанд, ҳамотун тинҷед, бачаҳо нағза, худоро шукр, ҳама нағз аст, зиндаву саломат бошед. Ашрафбек Нодиров, салом алайка, салом, ҳамсинфи азизам, ҳар куҷо ки бошӣ ё набошӣ, Худованд тура нигаҳдор бошад, ҳар касм кунад, Худованд баракот ато кунад, зиндагии орому осоиштаро барояд насиб гардонад, дӯсти азизам Ашрафбек Нодиров. Раҷабзода 0397, салому алайкум, салом гуфтед, алайкум ассалом. Якум лайк, беҳтарин, чун шумо ки бо ин кор сару кор доред, мефаҳмед, ки кай ва дар куҷо лайк мондана ва лайк барои чӣ аст. Аввалин шуда лайка мондед, саломат бошед, дӯсти азизам, барои лайк ва комментарии хубатон. Зинда бошед, акои молбозори Мастчоҳ. Шумо барои ман ҳамчун як устод ҳисоб мешавед, чун молбозор ман аз шумо дида омӯхтагӣ ҳастам. Неки видеоҳои шуморо тамошо карда, аввалин наворҳоро ман навор кардагӣ ҳастам. Шаби қадр кай боша? Пага шаба дар ҷои худ. Ашрафбек Нози, омин, омин. Молбозор Мастчоҳ, омин. Дар худо пагоҳ шаб боша ё ин шаб дар Саудӣ аст, пагоҳ шаб дар худам, чун худам як рӯз оқиб ҳастем аз онҳо. Ҷалол Ҷураев, Ғафуров, зинда бошед, оғои Умедҷон Ғафуров, барои тӯҳфаатон, ки ман надида мондам. Саломат бошед. Қори ватсавотон менависед. Тинҷӣ боша, бу ватсапи моро суроғ каред, Раҷабзода, чун мо дар рафти эфир ҷавоб дода наметавонем дар ватсап. 92 31 91 82 ҳаст рақами ватсапи мо. Маҳмуд Аҳмадов, монда набошед, зиндаву саломат бошед. Шодмон Қурбонов, салом алейкум, чӣ хел шумо? Алейкум салом, ҳамсинфи азизам. Умедвор ҳастам, ки сиҳату саломату сарбаланд ҳастед. Дар ҳар ҷой ки набошед, дар чӣ ҷодае ки кор мекунед, дар он муваффақу муайяд бошед, дӯсти азизам Шодмон Қурбонов. Ватсапа гуфтам: 92 31 91 82. Шабнам Ҳафиззода, акай шогирд намегирӣ? Ушку, азизам. Это сейчас что кунам? Имсол дер карде, Шабнам. Аз соли оянда номнавис кунед, ҳатман фарёдтон мекунем, агар зиндаву саломат бошем. Худованд барои мо ин рӯзҳоро насиб карда бошад, барои шумо дар соли оянда шуморо ҳамчун шогирд барои пухтани оши палав дар деги калон роҳнамоӣ мекунем. Анас ҷон, ҷон, привет. Мулло Эҳсон Файзиев, ако, чӣ хизмат кунам? Зинда бошед, ако. Хизматҳои шумо беандоза ҳастанд, ҳамин сухантон барои мо кифоягӣ мекунад. Инҷа масҷид немеҷа, инҷа кӯчаи хонаи мост. Инҷа кӯчаи хонаи мост, ки мо аллакай дар ана ҳамин маҳалламон гӯем, дар ин ко пешсаф ҳастем. Аллакай сеюм сол аст, ки мо дар ноҳияи Мастчоҳ ҳамин корро ба пеш гузоштагӣ ҳастем. Рости гап. Рост гап, як моҳ мешавад, ки ҳамин сулфа амонам наметиҳад, ки бо шумо ҳамсӯҳбат шавам. Умедҷон, инҷа кӯчамо аст, пеши хонамо аст. Мардуми маҳалла дар гиребон сар боварда инҷанда хизмат мекунанд. А вы все едим? Да, все едим. Ори, ҳамун Амриддин Мумин мерасонед бачи мегӯд, ҳамсоя мебарон, ду коса доштиам. Чӣ Муминов меге, худтон буромдан гиред. Саид Умар Курган ин дар куҷо, бародар? Ошинои дар Масчо, ноҳияи Масчова. Раҳмонов Раҳмон, пагоҳ шаби Лайлатулқадр. Ҳамин ки дар Тоҷикистон аз мо Лайлатулқадр пагоҳ шаб аст. Мегӯянд, ки лайлатулқадри хайрун мин алфи шаҳр. Шаби қадр, мегӯн, беҳтар аст аз 1000 моҳ, ки воқеан агар як кас як кори хайр анҷом диҳад, гӯё ин ки тӯли 1000 моҳ ҳамин корро анҷом дода истодааст. Пас ака, шумо тасаввур кунед, ки шумо як кори хайра мекунед, чӣ андоза савоб мегиред. Меҳроҷиддин, салом аз Панҷ ба аму чойхӯри шабкадор. Рост гап, акай чойхӯр ин рӯз наомад. Ҳол якду бачаи ҷавон дар ҳамин гуфтанд, ки ин чоя кӣ мехӯрад, ӯ бача наомадааст, гуфта. Ориф Ғозиев, ин шаб чӣ шабай, бародаро? Ин шаб шаби, мегӯянд, ки ҳар шаб шаби қадр аст, гар қадр бидонӣ. Агар не ранги ма хоб равӣ, ҳами рӯз шабҳо ранги ҳамун шабҳои пешина аст. Ин шаб дар Макка шаби қадр аст, аммо пагоҳ шаб дар мо шаби қадр аст. Владивосток, салам, брати таджики, алайкум салам. Шаби қадра не. Аброр Ҳофизович, ассалому алайкум, Муҳаммад. Алайкум салом, оғои Аброр. Гжода, ака, Масчова. Сардор Олимов, салом алейкум, бародар. Алейкум салом. Инҷанда очерта навбати поед. Хоболидам, хоболидам, комментарий хунсодям бо сулфа. Ассалому алейкум, бой мулло Эҳсон, тинҷе, хубе, созе, чиҳол доре, корот хуба? О, мегум, хоболудам, бо сулфаам дер хонсодям комментариҳоро. Нест комментариҳотон омодагия. Чӣ хизмат кунам, гуфтед якум бор? Алҳамдулиллаҳ. Алҳамдулиллаҳ, хуб, худоту нағзе, монде мусофирито. Лава. Мегум, навбати хизмат мо мешад, коро гур мешад, чӣ? Намедонам. Ун хизмат ша хладет, пеги хлопа гуфтед, ба ин ҷо шед рафте. Дар рӯзи ки бу? Салом алейк, бародар. Саломат, сарбаланд бошед. Салом мерасонем ба ҳамаи бародар. Амони Худо бошед. Раҳмат. Ассалому алайкум. Нағзедми? Раҳмат. Ҳусан Салимов, Азимҷон Камолов. Кайф кардестай, бача. О, ошми ҳарсиколи хӯре сулфа гум мега, гум мега. Ташкил мекардам масчоҳа. О, бале, дӯст, але пиёла ро. Пиёла, бия, пиёла. Бисмиллаҳи раҳмон. Пиёла. Субҳаналлоҳ. Бисмиллаҳ, баракаллоҳ. Дар масҷиди Макка ҳамин шаб дураю ҷо шиштам. Парвардигор шаби қадри ҳоҷиҳоро ба даргоҳи бениёзаш қабул гардонад ва мову шуморо низ чунин шабҳоро дар маконҳои муқаддас насибу рӯзӣ гардонад. Ассалому алайкум, бе меҳмонои муҳтарам, биёед. Ӯ Ассалому алайкум. Оғои Саъдӣ, ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Худо хубам, мардуме. Хуш омадед. Э, я дамакса шеринӣ мебуро. Алайкум салом. Хуш омадед, акаи Саъдӣ. Донатор надорам, донатор. О, демак дар тур шумоям. Рост дига, бахшиш зиёд, ки ҳамин сулфа намемонад комментарияи хушрӯи шуморо хонам. Як ҷоя инҷа масчо ҳам масчо. Привет, красавчик, привет, Лейла. Дай Бог тебе счастья и здоровья в этом мире и в следующем мире. Еще где-то 3 ночи такой плов будет, и все. И ровно год ждать будем такой плов. Шами дар кулли дунё як шаб мешавад. Чой вағас кард сал дар пасиш мене. Ғолиб шо, биёмор, ма чой ачиқа ҷӯшистода. Акаи чойхӯра салом гуфтам, бачаҳо. Як бача нависааст, ки ҳамон акаи чойхӯра, ки кепкадор, аве айно мо салом бугӯ. Шаби қадр дар кулли дунё як шаб мешавад, не, дӯстам? Ҳаминтавр шумо тасаввур кунед, ки дар Амрико рӯз аст, дар мо шаб аст. Оё дар Амрикорам дар рӯз шаби қадр мегӯям? Намегӯям, чун ҳамин гардиши офтоб фарқ мекунад: унҷа рӯз, инҷа шаб. Ба ҳамон хотир бо ҳисобу китобҳои шӯраи уламои мо пагоҳ шаб шаби қадр аст. Як трубочка гирифтам. Ин ош саҳар мехел, ош саҳар ба. Ассалому алайкум, бародарон ва хоҳарони аҳли ислом. Салому гарму ҷӯшон. Э, бисмилло. Не, не. Акаи Мулло Эҳсон, ташаккури зиёд. Алей курасани. А Беларус, ай Бела, а зинда бошед, бачаи Беларус. Ҳоҷибобога салом айтинг. Хуб, ҳозир пайт келса, салом айтамон. Я одного не пойму, как можно столько поесть? Это кажется для тебя, Лейла, что это много. Это для много человека это не хватает. Они по чуть-чуть кушают. Акое ки, акое мили Қосим аҳва як бурда чишу ам вафли ва вафли вообще дига будааст. Понимаешь, да, Лейла, это для много человека это мало. Знаешь, если честно говоря, не хватает всем тут. Вот 3 часа готовим вот этот на большом казане. Но оно быстро закончится. Где-то 10-15 минут ничего не останется от этого. Они вот по чуть-чуть кушают. Шер дил шер. Салом алейкум. И оши наҳорӣ дар куҷо, мо ғариб бачаҳо аз Великобритания оши наҳорӣ хӯрӣ биёем. Худованд бачаҳои Великобританияра нигаҳдор шавад. Шавад рӯзе ки оед, дар Рамазон хӯред як бои Мулло Эҳсон. Зиндаву саломат бошед, хайратон ба даргоҳаш қабул гардонад. Яки шубии ӯро мешад, комментариҳо пропуска накунам. Ассалому алайкум. Наҳорга ошми, биродар? Ҳа, шунақа ош наҳорига, саҳарлик uchun. Чӣ? Она ҳеҷ. Абубакр Азизов, раҳмат, зинда бошед. Дилфуза Шанхоҷаева, ассалому алайкум. Алайкум салом. Салом аз Бритонияи Кабир, Садвин Равшан. Зинда бошед, акаи Равшан Бурҷуно. Худованд дар ин шабҳои пур аз баракот ҳамаро насиб гардонад ибодати холисонаро, хайри холисонаро. Интернешнал, привет из Польша. Бачаи Польша зиндаву саломат бошед. Гулшанаи Мамадиева, имшаб шаби қадра ё фардо шаб? Агар шумо дар Тоҷикистон бошед, фардо шаб аст. Агар шумо дар Макка бошед, имшаб аст. Азиз Теҷеке, чо кардӣ бо ина? Азоб, азоб болаи азоб. Ҳамин Азиз Теҷеке, рости гап, гап мардакишда, ман ҳамин шуморо нашинохтам. Биёед, хезед, ҳамин ҳозир биёед сари як пиёла чой ба. Немарам ту. Не, натарсидем, масалан ваъда шудем, накунем, ба ваъда хилоф мешем. О, тарсидам. Запись кунед ва бирвед, запись кунед ва бирвед. О, ман тарсидам аз Саъдӣ ва донаторош зӯрам. Hello, how are you, baby? Тут не baby, какой тут baby? Тут все мужчины. Yo, man. Я чи Арсикола нӯшидидия? Не, рост я Арсикола онҷа аст, ман чой менӯшам. Ҳичи ба чои бобоги алобӣ намебирояд. Салом аз деҳаи Роғ, Ариб ва Кеп. Дилфуза, yaxshimisiz? Мехӯре? Зинда бошад бобои Мулло Эҳсон Файзиев. Алайсиз раҳмат. Из Ташкента, бародар Кулдошев. Рош ҳамин зан. Мен пропускарда. Зиёдтиема. Нуху. Тошкентдан салом, Дилфуза. Ассалому алейкум, ош ҷо Махсуба. Мугамбоев bizdan bo'lyapti. Qo'qondan osh hozir. Ey, bor bo'ling. Qo'qonliklarga salom, alangali. Alloh qabul qilsin sizlarda ham. И ош Масчоба Музаффаров Диёра. Исо ҷон Султон, салом мо аз Франсия ба ҳама бародарҳо. Зинда бошед аз Франсия ба кулли бинандаҳои мо ва гирду атрофангиёба. Хуҷа только я не Лейла, а Лилия. А. Лейла тоже очень красивая, но Лилия тоже красивое имя. Извиняюсь, тогда Лилия. Извиняюсь. Мо дар ноҳия ҳастем, Масчо. М Абду. Ассалому алайкум, ака. Оша, бале, оша, ош. Вақтин Кадирла. Салом алейкум, бародари Тоҷикистон из Андижон. Салом андижонликlarga особенный салом. Куҷо инҷа ош ҷо шудааст? Гулшаной Масчова ош шуда истодааст. Ёвон ба ош гам нест, зинда бошед, сарбаланду саломат бошед, мардуми Ёвон. Салом алейкум. Алейкум салом. Мустафо Раҳмонов, салом алейкум. Соз ака, дар куҷо боша ака? Инҷа дар Масчо аст. Дар Масчо аст инҷа. Ёвон, зинда бошед. Шаби қадр кай боша? Пагоҳ шаб, Гулиҷон. Хилаф кушад будем. Да. Ҳафтнути. Фаҳмо, раҳмат. Ман дар Россия, Гулшаной. Агар дар Россия бошед ба вақти Макка рӯза гирифта бошед, ҳамин шаб аз қадр. Агар шумо дар Тоҷикистон бар вақти Тоҷикистон баробар бошад, пас пагоҳ шаб шаби қадр аст. Ки мегӯянд ки ҳар шаб шаби қадр аст, гар қадр бидонӣ. Аммо лекин худи шаби қадр дарёб кардан ин як хеле як савоби бузург дорад, чун махсус оя нозил шуда дар Қуръон, ки дар бобати сифати шаби қадр кардиги аст, гуфтааст ки лайлатул қадри Хайрун мин алфи шаҳр. Шаби қадр, мегӯн, беҳтар аст аз 1000 моҳ. Пас агар як кас як амали нек анҷом диҳад дар ин шаби қадр, гӯё ин ки 1000 моҳ он амал анҷом дода истодааст. Хушо бар ҳоли касоне, ки ин шабҳои қадрро қадрдонӣ карда, дар тоату ибодату дар хайру саховат кӯшиш мекунанд. Нагуфти, ин ош кадом шаҳр дар? Акар, ноҳия аст, ин ноҳияи Мастчо, шаҳр нест. Мо то ҳол Мастчои мо шаҳр нашудааст, мо ноҳия ҳастем. دیگه شنو. Хеле як чой ин сахт карда намегузарад. Мастчои навба bugun ham osh. Ha, yana uch kecha qoldi Ramazonni chiqishiga. Harakat qilamizki, oxirigacha mana shunaqa osh pishirib tarqataylik. लोग डाल देंगे। Eh, sen hadi. Ҳол истеҳол ин сифедгор мерад. Як курпачи буд, гум шуда то унҷа рафта. Собир Яров, ош холӣ мерем, биё. Муҳиддин Умаров, ассалому алайкум, мардуми сарбаланд, зиндаву сарбаланд бошед. Шеф Бобур ва салом гӯед, дуогӯ бошанд дар ҳаққи мусофиро. Албатта, шумо дуюм нафаре ҳастед, ки аз бобои Саид Аҳмад дуо хостед ва салому дуруд фиристодед. Акаме гӯштон сал вазинӣ мекунам. Ҳозир ман салому ҳатман наздикам я мерасонам. Eh, kilo, kilo. Зинда бошанд касоне, ки картаи моро тарсонда истодаанд. بابا بی حالا جینگو من. شش شش. ها؟ Мон хирам мебинам. Гуландом Сабир Сабирхон, аз салом аз Москва, бозори Фудсити. Саломат бошед. Ин оши ифторӣ худоӣ чӣ бошад? Бале, ин ош оши ифторӣ аст. یک دیگه او. Бачи бобо, бер моро як кусокчи гире биёре, морам ҳавасту. خب باید اون سوال نخره. Ин ош барои сархӯрӣ мусалмоно аст. چهار تا چهار تا تاشون. آچه رفت تو بیا رفت. ها؟ Салому алайкум, устоз, тин бачи оча. Ин ошда чанд кило маҳсулот рафтагия ку, ака? Дар ин ош 20 литр равған рафтагӣ аст, равғани пахта. Дар ин ош 50 кило сабзӣ, яъне бехӣ, 10 кило гӯшт, 2 кило гӯшти думба, як панҷта лимон, дута пакет намак, се фақир об, 60 кило биринҷ ва 1 кило мавизи ошӣ ва 2 кило, бахшиш зиёд, 2 кило мавизи ошӣ ва як стакани пур зира. Ина ҷамъи амин агар ҳисобу китоб кунем, тақрибан 3000 ё 3200 сомонӣ мешавад. Дар маҷмӯъ акӯ шумо ҳисобу китоб кунед, 60 кило биринҷ, ки Биринҷи кенҷа ёво маҳаллӣ аст, 1 килоаш барои шаш нафар мерасад. Аку шумо тасаввур кунед, ки о ҳамагӣ 150 кило бор аст дар ин дег. Ба Зомин Белгороддан салом, Аллоҳ қабул қилсин эҳсонларингни. Раҳмат, ака, Белгороддан. Карол, салом алейкум, Хуҷа, нағзе, тинҷераку? Ҷавоб те, ака, ҷавоб додам ку, охи ҳамаша калькуляторам қати задам да ад а дая ҳамаша гуфтам, 3200 сомонӣ расход дар ҳамин дег, плюс ани ҳоҷибобоам хизматошон Худованд қабул гардонад, плюс дар инҷа маҳалланда анин ғӯзапояву кундаву намедонам дигар чизҳо ҳаст дар инҷа. Ва баъзе бачаҳо ҳастанд, ки хизмати гирди дега мекунанд, вайо ҳаст. Ҳамаш где-то 3200 сомонӣ расхода. Оши саҳарихӯрия. Салом аз Хистеварз. Э, бачаи Хистеварз ба гам нест, зиндаву саломату сарбаланд бошанд хистеварзиҳо. Зониам сӯхт. Ассалому алайкум. Алайкум ассалом. Земляк, ош маҳсулоташа чанд кило шуд? Гуфтам ку ҳозир, акай Аслас, ҳозир гуфтамтон ку: биринҷаш 60 кило, сабзиш 50 кило, пиёзаш, а пиёзаше нагуфтам, бира ҳавай шумо нафаҳмидед, пиёзаш 10 кило, равғани пахта 20 кило, 20 литр, 2 кило мавиз, 10 кило гӯшт, 2 кило ҷаза, панҷшаш лимон, 2 кило мавиз, як стакани теп кардаги зира. Вообще об нашавад. Канат Байдардиев, ассалому алайкум из Бишкека. Алайкум салом, салом, акаҷон, беҳтарин сухану, зинда бошед. Фирӯз Саидов, э ана шери нар Одилбек Нарзиев, яке аз спонсорҳои канал, моро бо 2 евро хушнуд карданд, зиндаву саломат бошанд. Пулпасов. О, хандота бизан, ака. Сафи чунин подписчикои мо зиёд гардад, ки қадрдонӣ мекунанд хизматҳои моро. Ашо телефон намегирам. Картаи Ютуб ба мерам. Аки мерасад бо он чизо. Немам, ҷавоб додам. Баъзеҳо гуфтанд, ки ҳамин ҳозир як кас подарка задааст 2 доллар, ҳамин закот дорад. Аку закот дар он мешавад, ки ба нисоб расад, ки нисобаша ҳозир фаромӯш кардем. Э, 2 доллар ба он нисоб, аку ин вобаста ба ҳамон шахси гиранда аст, ҳимматаш ба гап аст. Аку урусҳо якта поговорка дорад, дӯсти азизам: подаренное, мегӯ, не дарят. Тӯҳфара ӯ тӯҳфа намекунад. Ҳама ба инҷа тӯҳфа шудааст. Ака, Андижон плов оши энг зур деб беринг, ака, ismim Sobirjon. Mana shu Sobirjon akamiz da'vo qilyaptiki, Andijonni oshi eng zo'r oshlardan. Xudovand nasib qilsin bizga ham mana shu Andijonning oshini yeyishga. Hozir men endi sizni xafa qilish niyatim yo'q-u. Iloyim shunaqa bo'lsin. Iloyim sizdek bo'lsinki, Andijonning oshi eng zo'rlardan bo'lsin. Hozir agar men Andijon eng zo'r osh desam-ku, boshqa joyliklar ham da'vo qiladiki, yo'q, bizniki zo'r undan ham deb. Man ana shunaqa aytaman sizga. Iloyim eng zo'ri Andijonning oshi bo'lsin, Sobirjon aka. Кам буманг ака. Одилбек Нарзиев, салому дуруд, дӯсти азизам, зинда бошӣ, ака, Худованд ҳиммататро зиёда гардонад. Мунира Холмирзаева, хуш омадед. Аз минтақаи дуюм дар шаҳри Душанбе зиндагонӣ мекардагӣ. Гулиҷон, мо дар Россия ҳастем, ака, 18 числа рӯза гирифта будем. Торам 18 рӯза гирифта будем, а? 18 то баробар аст. Ҳа, набошад, ин шаб барои шумо касе агар 18 гирифта бошад, ин шаб набошад, шаби қадр аст. Бале, Фирӯзахон, опять плов. Салом алейкум. 18 та гули ҳафта лайк мондам. Зинда бошед, Масчова. Ин дар куҷо шуда, дар Масчова? Салом аз Сургут, ТЖК 5937. Гога, Гулиҷон, салом. Алло, бачо. Ёш дар куҷо шуда, дар Масчо? Алло, бачо. Бисёр не, кам кам. Гиреш, гиреш. Ситам Шоҳмуродов. Салом алейкум. Алейкум салом. Олам уз Сургут, Сургут аз куҷош? Бобоҷон, ин ҷинни шудаги. Капки давмуне. Бобо, зонитон нисӯза. Оши тоҷикӣ масчогӣ. Оши чӣ хел гуфтед? Оши масчо барои бачаҳо. Телефон да эҳтиёт кун. Ош гӯшти гӯсфанда не. Мардуми давленидор оши гӯсфандиро намехӯрад. Мирзо Акрам, салом алейкум. Гули. Ин бобо, ман доктор рафтам. Доктор рафтам, гуфтам, ки чашмои ман хира шудам. Ҳама ҷоро ман бузир мебинам, ҳама ҷоро. Ҳамин ҳарфҳоро наметунам. Ба анализ кунам, узи ҳама кор кардам, гуфт, ки ато, гуфт, чашмоту худи гулам. Просто шумо аллакай возраст шумо аз 40 боло шуда, мегӯяд, аз 40 боло шуда, зрение шумо мешавад. Ҳеҷ гап надорад, як очки, очки плюс як мегирад. Ма хеле, на, фаҳмам, хеле кар хунтоням, ки мардум жалоб карда, ки чӣ дер мехонӣ. Кам гӯшт бисёр. Низигам вообще намегирам. Ҳамаш як хел. Як очки плюс як мегиред, нормально мехонед. Чашм хуб набиём. Не. Дига ҷо бинед, зӯраш намед. Телефон, газет, бизид, дафтари қарзи хонед, ки нормально мехонед. Ман дафтар чӣ? Олам уз, мардуми Конибодом ҳастам-ми? Немрам ту. Инҷа ҳама мардуми масҷид дар пеш бо ту ҷунам. Дар нум ту мурам, мо мардуми масҷид Конибодом, аммо тақрибан 2 соат дурам. О, салом алейкум, ай бачаҳои Челябинск, бачаҳои Ваҳдат, бачаи Ваҳдате, ки дар Челябинск ҳастед, Худованд шуморо нигаҳдор шавад. Илоҳим шуморам ҳар шаб дар ҳамин хел сари дегон нишаста, сери оши палави тоҷикира ё худ среднеазиатский оша ҳаме зада, оши палави як ба як насиби рӯзиятон гардонад. Бачаи Ваҳдат, ки дар Челябинск ҳастед. Салом, Ситамшоҳ. Ответ чи? Ответ якта якта ҳамата ответ дода истодам ку. Ман ростиам телефон дар пеши чашмон мондиам, айнакама наовардиам. Як одами пиракӣ. Суҳроб Комилзода, салом алейкум, бобора салом бугӯ. Оҷбобо, салом ту гуфтодам, мухлисо. Иброҳим Раҷабов, ассалому алайкум, чӣ хел, яко? Худо бошад, тинҷед, созед шумо, саломатиётон хуб, назед, чо кардед? Ситам Шоҳмуродов, зинда бош, яка. Гап за, аку, чӣ бугум? Саломату сарбаланд бошед. Ким ки намеки ин гижодай ош пазито ош дар маҳсчо шумо чӣ хел? Раҳмат, ако, зинда бошед, Ситамшо. Ферде, я не поняла, сколько риса здесь. Тут 60 килограммов риса. 6 килограммов? 60 килограммов рис. Местный рис кенджа йова называется. Очень вкусный, но не лучший, но где-то нормально. Просто Алик, шахсан ман шуморо эътироф кунам, чунки суханҳои зебо доред. Просто Алик, зинда бошед, ако, Худованд шуморо нигаҳдор шавад. Касбу кортон Худованд барака ато кунад, ки нисбати мо сухани хуб гуфтед. Илоҳим ба гуфти шумо мо мувофиқ бошем. Оламӯз ба ҳашт тоифа одамон закот дода мешавад. Зинда бошед, ако. Оламӯз. Просто Али, саломат бошед, бародар, зинда бошед. Привет. Hat hello Gesage. Кристиан. Hat hello Gesage. Чиз гуда кунин? Раҳмат, ака, зор хурсанд болдем, акаҷон, зинда бошед. Таҷиддин, привет. Шарофиддин Раҷабов, салом алейкум, салом аз Панҷакен. Е, зинда бошед, бачаи Панҷакен. Бачаи ҳамсоямон набошед? Мақсуд Шоҳ Шарифов, салом алейкум ба мардуми диёр. Худованд аҷрша диҳад, мардуми диёр зинда бошанд. Худованд аҷру подоши хайру саховати муъминонро ба даргоҳаш қабул гардонад ва дар шабҳои қадр Худованд эҳсоношонро ба он андозае, ки гуфтагӣ аст, ҳамон андоза қати аҷру подоша диҳад, чун мегӯяд, ки Худованд: лайлатул қадри хайрун мин алфи шаҳр. Шаби қадр баробар аст ба 1000 моҳ, лекин дар калкулятори Худованд як шаби қадр баробар аст ба 1000 моҳ. Пас ҳар касе, ки дар ин шабҳои қадр як амали нек, як дилеро шод, як ҷойро обод, як ҷоро дар ба сулҳу субот ва ҳар гуна амалеро, ки шумо дар зеҳнатон мегузарад, нависонед, ки ҳамон амал агар хайр аст, ҳаве ба 1000 моҳ савобаш мубаддал мегардонад. Пас биёед, ҳамакаса Касе ки дар ҷое ки набошад, як амали нек, як табассум ба сӯи бародар, як қаҳриро оштӣ додан, як хулоса, чӣ амалҳои неке ки бошад, кунем, қадр дониста ин шабҳои қадрро, ки дар ҳамун калкулятори Худованд ба 1000 моҳ баробар аст, ки воқеан хело савоб мегиред. Ака, бобора бугӯ, як дуо куна, Ҷӯрабек баъди ид тӯй куна. Ҳоҷиҳо, дуои махсус будааст дар инҷа. Не, мегӯяд, ки илтимос, боборо гӯяд, баъди ид Ҷӯрабек насиби зангирӣ кунад. Нияти зангирӣ дошта, дуош кунед. Серфарзанд ранги мо вори сер оилида шавад, 100 сола шавад. Баракаё, акаи идибой буди, ки буди, дуора, акаи Ҷӯрабек, дуора гирифтӣ, дуои пири муғонира. Худо хоҳади, боборам гӯё ин ки хушбахт бошанд. Гӯё ин ки 1000 моҳ барои ту дуои нек кардааст. Ҳоҷи бобо, зинда боши, ака. Азамат Холмонов, қаер буер, қаер буер масчо, ака, Тоҷикистон. Нодирахон, салому алайкум, hormanglar, akalar. Ha, bor bo'ling, singlimiz. Laykni bosing, gazni bosing, laykni bosing. Osh yarim kechasi, bu ajib emas. Yarim kechasi ro'zadorlar tushunadi bu oshni. Agar ro'za tutmasan, tutmagan bo'lsangiz, siz tushunmaysiz bu nima, nimaga bu ehsonlik. Opa singillarimiz dam oladi, biz ularni joyida pishirib, ularga tarqatib beramiz. Ehsonlik bu. Салим Ҳамроқулов, ассалому алайкум, бародарои азиз, монда нашаветон, аз Дарбанди азим Салим ошпаз. Э, шери нар, Салим ошпаз, зинда бошӣ, ака, зиндаву саломат бошӣ. Сафи чунин ошпазҳора мисли шумо барин ошпазҳора зиёд гардонад, ки мардум ҳамеша оши болаззата хӯрад. Салими Дарбандӣ, osh qilyapsizlarmi, akalar, shunaqa? Nodiraxon, Давлатбек, э, гап не, зинда бошед. Не, он хел нест. Боло. Диловар Ҳаётов, ин ошта чанд қа об медозанд? Ин где-то 30 литр об медозанд. Дег калона. Ин деги 200 литра айда, ака. Дег 50 литр се намезад. Люди, нажмите на лайк. Спасибо, Лилия. От души, дай Бог тебе счастья и здоровья. Давлатбек, Нуробод, Нуробод, Худованд пурнур гардонад. Хонаи Давлатбекро низ инчунин пурнур гардонад. Нодирахон, мен Қирғизистондан yozapman, akalar. Ha, bor bo'ling, qo'shnimiz Qirg'iziston. O'zbeki nima? Саид, ассалому алайкум, Саид, оғои Саид. Мизроб Ҷивоншоев, салом, ака, инҷа киҷоҳа? Инҷа Масшоҳа. Расулов, что происходит? Таджики кайфуют, ждут плова. Да, мы не кайфуем, мы отдыхаем и наслаждаемся, что такие добрые деяния делаем. Знаешь, это вообще не кайф, это супер кайф. Знаешь, дай, дай Аллах примет наши добрые деяния. В этом мире и загробном мире. Расулов. Суҳроб Комилзода, дуо кунед, бобои Ҷӯрабек тӯй кунад, дар орзуш бираса. Худоё, дар ин шабҳое ки дар Макка шаби қадр аст ва дар мо пагоҳ аст, Худованд ин Ҷӯрабек ки мехоҳад барои хушбахтиаш ки дига алом накунед, имон шуд, барои хушбахтиаш саъю талош кардааст ки соҳиби оила шавад. Худованд аз он оилаҳои насибаш гардонад, ки вақте ки мебинадаш, хурсанд шавад, вақте ки амраш мекунад, итоатгар шавад. Ин гуна занҳоро насибаш гардонад, аз ин гуна занҳо барояш фарзандҳои солеҳу солиҳа насибу рӯзӣ гардонад, хушбахтии дунё ва охират насибошон гардад, ҳар чӣ зудтар ба муроду мақсади некаш баъд аз Рамазон бирасад. Илоҳим, тамоми ҷавоное ки баъд аз Рамазон тӯй мекунанд, бахту саодати дунёву охирата насибошон гардонад, яке аз хушбахттаринҳошон гардонад, ки пушаймон нашавад аз гирифтани чунин ҳамсарои ҳаётиҳошон, ки зан гирифтан ин ними имон аст мегӯянд, яъне ки зангирӣ нимат пурра мешавад, мегӯ. Аммо вақт Худованд насибат гардонад, Ҷӯрабек. Ин дуоҳои ма аго ҳамеша дар калькулятор занам, где-то 5000 сомон мешавад. Майла, 4990 сомонаш барои худат монад, ҳамин 100 сомона ки дар карта мепартоӣ, худо хоҳад, турам хурсанду манам хурсанд. А почему закрывают? Чтобы пар не вышел. Этот рис паром готовится. Бо переводчика на. Там перешел, он чӣ вообще? Гар кунӣ паҳн дар лаби дег, э ҷавон. Ман як зустям, ҷон мегирам. Масалан, Абдулбой, ман устарамам, агар хунук мехӯрам. Не, икс меш хештян, аки ман куҷа пошкор бине? Ин касол, ин кавай кас. Нах нах мекунад, нах мекунад, аки то чӣ андозе роста, шояд баъзе фаҳмидӣ, нах мекунанд. Ҷамолуддин Норбутаев, машааллоҳ, ин ман аз Италия тамошо дорам. Зинда бошед, мардуми Италия. Бурҷунов Асмр видеос, салом алейкум из шаҳри Нав. Акай, ҳамин Асмр, шумо видео кардед ҳамин Асмр ё не, ё просто номтон Асмр мондед? Чӣ видео кардед дар Асмр? Асмр канди, Асмр бебия, Асмр, роса Асмро бисёро. Моро мехоҳем аз ҳамин гуна равишҳо истифода кунем, аммо буд таҷрибатон бошад, ба морам як фаҳмонед. Привет. Заходите с лайком. Правильно говоришь, Лейла, Лилия. Заходите с лайком. Все, кто заходит ко мне в гость, сначала ставьте лайк для поддержки канала. Ёқуб Додихудо, салом. Оламуз, э мардум, ҳама каса як лайк монед, ҳама ош ба мардум аст, наход ва як лайк наарзад. Зинда бошӣ, акаи Оламуз. Ёқуб Додихудо, салом. Бухон, бародар. Хонда истодам, ака. Вақтни қадрла, вақтро ғанимат бидор. Повар Отахонди ва boshqa yordamchi повар akalarga qo'llari dard ko'rmasin, ilohim, hech qachon ehsonlarni Allohni o'zi dargohida qabul qilsin. Amin. Hammani tutgan ro'zalari qabul bo'lsin. Amin. Rahmat. Vaqtni qadrini bil degan birodarimiz yozgan. Yahudi. Voy. Эльмира Атаева, привет. Антистопхам. Мадина, Казахстан Республикасының салам. Алейкум салом. Оғламыз Ҳазрат қариб ҳар шаб тамошо мекунам. Аллоҳ аз ҳамаи бобоҷону повур гӯен як дуо дар ҳаққи падару модарони кулли муҳоҷирон дуо кунанд, илтимос. Худованд падару модари муҳоҷиронро ҳамаша сояи сари муҳоҷиро гардонад ва муҳоҷиронро ҳарчи зудтар бозгаштан ба ватан насибу рӯзӣ гардонад. Раҳмат, бобо, барои дуои хурсанд шудам. Абдулки мегум проект рейз янда чхеле фред мегум те. Эй, гу чиз гет. Не забываем, не забываем поставить лайки, два раза нажмите на экран. Правильно. Абдулки мегум проект рейз янда проект те. Проекти Мергона. Инҷа куҷо ба чӣ сос аст? Маъруфҷон Хайруллаев, ба назарам шумо аз Самарқанд ё аз Бухоро бошед дар кор. Инҷа оши саҳарихӯрӣ аст барои рӯзадорҳо. И бобо рост ин чӣ баш мекунам. Ин капам каши баш хосулам инҷа. Маркада куҷо бошед? Дар Масҷо. Ача месӯзе. Ассоват. Ситон месӯзам. Ин куҷо? Офарин ба шумоҳо. Инҷа Масҷо омадам ту. Маъруфҷон Хайруллаев. Ин чӣ шуд сода аст? Ало, гуфтам голи. Ако оши хайрот эҳсон. Барои саҳари вкуснота, да, лоя. Очень вкусно. Приезжайте к нам в гости в следующем Рамадане. Обязательно угощаем вас пловью. Элмурод Юсупов, Ҳоҷи бобога салом айтинг. Ҳоҷи бобо, мухлиситон ҳар шавангӣ ба Муҳиддин Умаров хешбахшон саломтон гуфтанд. Сахт дар қоши дуогӯ бошед. Кушоишкор шуд. Соғ рафтам, бо соғ саломат пеш Аллоҳ. падар модараш биёяд. Раҳмат. Ҳама вақт хушвақт бошад. Фақат оби равон рафта бурафсон. Вот Элмурат. Смотри, в эфире. Что это за суп? Это не суп, это плов из фары. Исрафил, привет. Турсунбай Якубов, привет. Баъд бобо телефон дорам, ёфтим кафтин. Кинолог. Греча. А где фрукты? Бору чоршам мебурам. Зачем фрукты, Давлатбек? Ай мардуми Нуробод салом. Нуробод худованд нурафшон гардонад. Мардуми Нуробод саломату сарбаланд серу пур обод гардонад, ки ромда мардуми Нурободӣ ба мо салом гуфтиям. Что готовишь? Куда? Готовим плов. Яхшими? Ҷамолиддин Норбутаев, ман худам ай Рӯдакӣ, ман дальнобой, мо мусофирӣ даем, дуо кунед, ҳозир дар Италия, дар шаҳри Милано. Гам нест аку. Шумо тараф мо дуо кунед Италия. О, дар ҷои сери пурӣ будед. Худованд давлати моро мисли Италия пешрафт гардонад. Женская сапожка. Эльвира, сиз Элмурод Юсупов. Салом, дӯстон, лайки, лайки, лайки. Лиля, спасибо за поддержку. Что готовишь? Плов беҳтарин, саломат бошед. Давлатбек, ништяк, ин ништяк. Дикуш, вам не надоело плов каждый день? Нет, это же национальное блюдо, самое популярное блюдо в Таджикистане, это плов называется. Каждый день кушаем, кушаем, кушаем и опять кушаем. Это хорошее блюдо, вкусное блюдо, таджикское, вообще-то среднеазиатское плов. Это Таджикистан, Турдиев. Русбек, qayerdasiz? Салам из Казахстан. Мы в Таджикистане, Мачинский район, знаешь такой? Где в Казахстане славянка есть, там наши предки. Славянка. Кроме плова ничего не кушаете? Не, все кушаем, все, что дозволенное, кушаем. Қошмага наомад. Қошмага бо пута аввал браса. Не ба ҳар ридан сурекер биё. Ҳиндо ҳам шилақ ҳам ӯ коро мемес трактор зидя. Намедонам. Тоҷик, узбек. Салам from Дагестан. Салам алейкум. Қазоқҳорам зуранд. Дагестан, алға. Вперед. Бо узбекҳо як сармоякоро. Вале ҳамсои бачи махшудани ганди хобе. Ҳинди агар 5 сол Россия кишидам, не тум Миллион мешавам. намегирам. Не тум мешавам ё. 2 миллион мегирам, 2,5 миллион. 2 миллион. Ну, бисёраш контент кунӣ мебиёд инҷа. Ту блогера. Як ҷаки дод гузар, аслӣ, пиар пиар гузале бад. Як шерики бачи ман бия. Барфе боло текаса боло бошид. Дода очак дар Украина энда худаш дар Сургут. Мои Абдурраҳмон Орзиев. Ассалому алайкум Узбекистондан. Ва алайкум салом, муҳтарам меҳмони мо аз Узбекистон. Когда готов будет, позовите, конечно. Дар ҷанги Россия ягон урус нест. Кай мегиранд? Ҳамаш тоҷик, чечен ва Пул дод. Худошон Чӣ мерам? ақиб истод. 200 литров казан, да, это 200 литров казан. Хуш мерам. Пул метия, 7 миллион як сол пул метия. Мориго Бо тамом. моредам пул метия. Не надод. Мети доди? Не надод. Ҳа? О Комрон Морир надод. не недод, ино не Комрон мегуфт ки ба худо мемурам ки очош ё гува мерад Чор метия. метиҳад. Не чор метиҳад. Ва бачи Чанд чӣ дода мегу? Александр Иванов, ассалому алейкум. Где делаете плов? В Таджикистане, в Мачинском районе. Очаш гирифтам куҷо? Первый участок. Махалля Сомонион. Алейкум салом. Ви таджики Куляб? Не, ми Мачинский Не бой таджики. малдес бо кор бурунда унҷа. Э валлоҳ тинҷи. Як гирун шуд як кас. Диловар Ҳаётов, салом алейк. Алейкум салом. خدا پناه تا که ما خلاف شده که پرورات نشد. Не и Эрон бояд Салом аз Бухорои Шариф. Эрон бояд ки аниқ мешам. Аз ките мешам. Самарқанд сайқали рӯи замин аст. Бухоро маркази ислому дин аст, гуфта як ҳамхел мисраҳо буд. Зинда бошад мардуми Бухорои Шариф. Регарда оғанларимга оғанларим бор. А, Регар. Мачинский намедонад. Соли 86 тайёр. Ҷамшед Азимов, салом алейк, созен акайма. Зинда боши, акай Ҷамшед Азимов. Бори аввал шумо ман ҳамчун ҳамсинфам Ҷамшед Азизов гуфтагӣ будам. Ягон маъракае, брат, Александр Иванович, не маърака, хайроти вая, хайроти рамазония, саҳрихӯрӣ ва тақсим мекунем. Ассалому алайкум аз Владивосток, муборакбодӣ, Аллоҳ зинда бошед. Фаҳмо, брат. Абдураҳмон Қозиев, uzoqmi sizlarga Regar? 1-7 soat yo'l bizdan. Dam olmasdan agar moshin bilan yursangiz, 6-7 soatda borasiz Regargacha. Abdusabur Jumayev, assalomu alaykum, бародар аҳли ислом, Аллоҳ нигаҳбон боша ҳаматона. Ман дар Владивосток аз Зарафшон, бародаро салом гуфтистанд ба мардуми хизматанда, зинда бошед. Созяка Бахтияр Сайфиддин Бисмурод, саломат бошед. O'zbek zabonsizlar? Yo'q, biz tojik zabonmiz, mahchuyimiz biz. Lekin bilasizmi, nega men o'zbekchani bilyapman? Chunki biz O'zbekiston bilan chegaradoshmiz. Hozir men mana shu qozonning oldidan O'zbekistonning chegarasigacha 2 kilometr yo'l. Evo, hiç nima ishlab. Инҷа на, унҷ бези. Ош кайда кайда тайёр мешавад? Соати 3:30 тайёр мешавад. Барои бурдан тайёр мешавад 3:30. Ҷамшед имрӯз повар ҳамун ҳоҷи бобо, бобои Саид Аҳмад, 75 сола. Аҳ, Afg'onistondamisiz, birodar? Yo'q, biz Tojikistondamiz. Afg'onlar ин бача хова бо почкои зер накунед, ванна гум нахезад. Почко ҷамъ ки нума чӣ буд? Yo'q, bu oshni uch marta tagini tepaga, tepasini tagga qiladiki, nega negaki bir xil guruch qaynasin. Baxanda qatig'i kerak qoldi. Aloq kunami yo ne? Ne olmayman. Rahman ya Rahman. Ismat Manoz Маннонзода, Масҷоҳ ку, брат? Оши наҳорми, саҳарихӯрӣ ба? Не, ин бо додаш небин, разговор мекунам. Sizlarni soat necha hozir? Bizda soat 2 bo'lyapti. Dusmurod Janjolov. Ham сол, салом алейк, сози, саломатӣ хуба? Соли шуморам вафодора? Манам вафодорам. Ман ҳами духтарчаам доим савол медиҳад, ки додо, бас соли шумо чиза? Ман мегӯм, ки вафодор. Ва ин вафодор ай чиза гуфта фикр мекун, мегарда. Что это? Это таджикский плов называется. Очень вкусно. Ҷода бирем, ҳама каса биёен, ака, ҳама каса биёен Масчова. Масчова морам, Масчо регистона. Махсус O'zbekistonda shunaqa, bizda ham shunaqa, просто ikki bo'lyapti deyapman-ku. Idibek. Иноятов маҳраками ҳамин хел. Эдди бро, салом алейкум. Тағо, шумо дар куҷо, ки ҳар рӯз ош, ош кутарам кутаром риш мекунед, тағо? Хаяку ош, ош кутарма бош мегӯдя. Оши инҷа масҷоба, оши эҳсона, хайрота. Амма худо кунад, ки соли ояндарам чунин амалҳои хайру эҳсона барои мардуми ана ҳамин маҳалла насибу рӯзӣ гардонад. Дуо кунем, ки ин ҳоҷибобо соли оянда барои мо ҳамин гуна ошҳоро пухта диҳанд. Илоҳим, соҳибони сари ҳар яки мо гарданд ин бузургҳое, ки дар гирду атроф ҳастанд. Чун мақоле аст, ки мегӯянд, ки бепир марав, ки дар амони, ҳарчанд сикандари замони. Чунин пирони муғонӣ дар болои сари мо ҳамеша бошанд, ки ҷавононро раҳнамоӣ кунанд. Худо кунад, ки тилло мустақилона худаш дар соли оянда дар ягон маъракаву тӯйҳо ошро пухта барои мардум эҳсон карда диҳад. Бухородан салом, Мақсуд. Шеърро мақсуд агар одамгарист, шоириам вориси пайғамбарист. Sizlarda osh no'xat soladimi? Ha, soladi. Hozir bu osh no'xatsiz, lekin no'xat ham soladi, mazali bo'ladi-da. Салам из Узбекистана, Салик Ша, Салик. Как переводится «Ман туро ҷазо медиҳам»? Чароғ сина биёре. Я тебя накажу. Буду наказывать. Это смотря что за наказание. Если хорошее наказание, то пускай будет всегда хороших наказаний. Если плохое, дай Бог от такого наказания, чтобы не было такое наказание. Ҷазак Аллоҳ хайран. Ида ман мебиём. Ҷамшед Азимов, хуш омадед, хуш омадед. Афсӯс, ки дур даем, агане газ медодем. Зинда бошед. Худованд ният кардед, ки ҳам хел оши болаззата хӯред. Худованд раззоқ аст, аз ягон гӯшаи канори баҳри шумо аз ҳамин гуна ошҳо насиб гардонад, ки дар шабҳои рамазонӣ ҳастем, ки қабули дуо, иншоалло, умедвор ҳастам, ки дуоҳо қабул мешавад. Аз ягон ҷо дартон тахтах карда, барои шумо оши болаззата ё умуман як мехӯрдании болаззата барои шумо пешниҳод гардонад худованд. Ҳоҷибобо, сиз uzoq umr, sizga uzoq umr, rahmat. Евгений, привет. Алиҷон, ин шаб шаби қадр, бародаро. Ҳар шаб шаби қадр аст, гар қадр бидонӣ. Дар Макка шаб шаби қадр аст, аммо барои мо пагоҳ шавад шаби қадр. ليلة القدر خير من ألف شهر, мегӯяд Худованд, ки шаби қадр баробар аст бар 1000 моҳ. Ҳар касе дар ин шабҳои қадр як амали неке ки анҷом бидиҳад, дар ҳар ҷои дунё ки набошад, мусалмон бошад, Худованд ба 1000 моҳ савоб барояш насиб мегардонад. Пафнутий, Эльвира там будет. Приезжайте, Эльвира, наши двери открыты для вас. Ин чӣ буд, ки чошидан? Чиз чошиде, бобо? Чиз чошиде? Зира. Зира чошидан, зира. Это натуральный ароматизатор. Эдди бро, тағо, ба вақти бад неми, ба рӯза маҳкам карамба. Не, ина ҳозир то пухта нашад, то тақсим кардан, то хонаи одамон расиданаша, худашам ҳамон вақтҳо мешавад. Барои афсари храка. Шумо акҷо мешавед, ки бисёриҳо ҳамин афсарӣ мегӯянд. Мо оши саҳарихӯрӣ мегӯем, шумо чандин нафарҳо аст, ки медра мегӯед афсарӣ. Мақсуд ош ҳақиқӣ марлар оши. Отабек зур гап нест. Мақсуд, привет. Бахтияр Сайфиев, боёра салом бигин, бобора салом бигин. Гап нест, бобоҳо зинда бошанд, сояҳошон дар сари ҷавонон ҳамеша бошад. Агоҳ шаби қадре але ҳамин хел, ҳамин хел. Гам нест, иштиҳои соф. А чучу будет? А чучу не знаю, пока никто. Ин кас ташкил карда я ачучуро. Аҷи ҳамо аз коло ачучур то мекард, аз ӯ аз кор ча омада истода. Фарҳодҷон Пиров, салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бар мардуми мусалмон. Мошалло, бародар, дар ин моҳи муборак оши беҳтарин кардед. Худованд ҳаромӣ кардагитон, хайри кардагитона фардо дастгирии рӯзи охират шавад. Мошоалло, бародар, раҳмат. Бо Пиров ай Қирған салом алейк. Зинда бошед, мардуми Қирған. Идибек Иноятов. Вай, зонии ман дар гирифт. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Зинда бошед, дӯсто. Ош пишганча bir shirindan bo'lsin. Шарифзода Маҳаддиёр, оша кӣ мепазад? Оша бобои Сидаҳмад пухтода мана. Оҷи бобо. Абдураҳмон Орзиев. Qashqadaryoda kelinglar, mehmon qilaman. Inshaalloh. Tog' tog' bilan ko'rmasa, odam odam bilan ko'rishadi. Nasib qilsa, agar biron vaqt agar Qashqadaryoga borsam, hatman sizga bildiraman. Qashqadaryolik do'stlarimiz, birodarlar. Zaynul Obidin Mirzo Aliyev, привет. Салом аз Екатеринбург, Мирзо ТЖК. Шере нар Екатеринбург. Бисмилла. Соат 2. А 2 якта гузашта. О, мебе даншине. Беншине гам шиве. Инҷа шине, гам шиве ҷои ма. Ман камтар росто истам, шумо қиштам, аки рарим қин шуд. Дар чойнак оби ҷӯш резед, нафти дега монед, гарм шуда иста. Акаҳо оши зур дам гирифта истодааст. О, ҳамин хел ош кайф кардааст, ки кай ҳамин як кас биёд, мани хӯрад гуфта. Соати Питер 12:00, аймо 2:02. Зинда бошед, акаи Абдуназар. Як бор ҳамин саҳми арзандаи шумо дар ҳамин территориё нашуд, дия. Фақат салому дархост кардед. Бари гирди дег як кило помидор, як кило бодиринг ташкил кунед. Ҳамин бачаҳо дуогӯи шумо шаванд. Картара медонед рақамаша. Гап нест, ака Зайнулобидин Мирзоалиев. Зинда бошӣ. Nima bo'ldi, Akima? Hech narsa. Hozir osh damlayapmiz. Aka Shimon Gijomon Masjova. Шаҳри Бояй Масҷо. Зинда бошанд мардуми Масҷо. Не, Масҷо шаҳр нест. Масҷо ҳозир район аст. Дар вақтҳои наздик, худо хоҳад, шаҳрак мешавад. Я тоже хочу есть. Приезжай тогда, если кто хочет есть плов, угощаем. Приезжайте в 3:30 часа ночи по времени, по местному времени Таджикистана. Всем добра, салому дуруд ба мардуми Масҷо. Муҳаммадхуҷа созӣ, ака, тенҷи созӣ, саломатӣ хубам. Всем добра. Мана Ҳоҷибобо дам гирифта истодам. Зинда бошанд. Ҳоҷибоборам хаста шуда ҳастам. Инҷа акаи Малик Қосимшон, дӯсти шумо. Инга Ҳоҷибобо. Всем добра. Бо баргашт биёед, ака. Хайр насиб карда боша. Фарҳодҷон Пиров. Ин бародар аз Кашқадарё аз эфироша бисёр тамошо мекунам. Мошоалло, Худованд хайри кардагиятонро дар номаи аъмолатон навишта гардонад. Омин. Кӣ дар Қашқадарё аст, Фарҳодҷон? Мо дар Қашқадарё нестем, лекин инҷа Масчоа. Агар мабодо мана дар назар дошта бошед, мо аз Масчо мешем. Тоҷикистон. Худованд Ҳоҷибоборо умрашонро дароз кунад. Омин. Зинда бошед. Амакӣ, бо хоб нести чӣ? Шаби Лайлатулқадр. Шаби Лайлатулқадр имшаб дар Макка аст. Пагоҳ дар Масчо. Аку ҳисоби миқёси ҷуғрофӣ пагоҳ шаб тор мебиёд дар ҳамин ҷоҳои мо. Чун замин давра ҳаст. Ҳама ҷо як хел нест. Всем дар иншоалло мерам, ҳар вақте ки бо мошин равам, бобира ба Қосим акара дуою салом бугӯ. Гап нест, ака. Ҷамшед Азимов, оши шумо фақат дар як ҷо мегӯед ё ҳар ҷо масҷид ва не? Ман маҳалла ҳастам, инҷа кӯчаи маҳалла аст, гӯем. Дар ҳамин территорияи маҳалла кардодем. Аку аз ҳамин гуна ошҳо дар назд ду масҷид ҳаст дар ҳамин қишлоқ. Фаҳмидед? Ҳамин шабу рӯз дар ҳамин диёри мо, дар ҳамин кӯча аст. Дар паҳлӯи кӯча истодагӣ ҳастем. Инҷа масҷид нест. Инҷа хай магазини Аҳрорхӯҷа аст. Зинда бошад. Ҳамин хеле оша дар чандин ҷойҳо дар ҳамин ҳудуди минтақаи мо кардистанд, тақрибан панҷ-шаш ҷова. Инчунин дар ҳамсоя Зарафшони моро он тараф анда тақрибан 100 метр дига вообще колхоз аст. Дар онҷарам имсол онҳо низ ҳамин гуна корра пеш бурдагӣ ҳастанд. Ҳам хел ош карда тақсим карда медиҳанд. Инам хеле як хайру саховатмандӣ аст, ки агарчи ба андозаи як пӯсти хурморам бошад, мегӯянд, хайр кунед, ки дастгирии охиратотон мешавад гуфта. Ҳамон хотирам хел хайрот дар ин ҷоҳо бисёр аст. Худованд насиб гардонад, ҳамаро хайр кунад, чун ҳастанд шахсоне, ки дар рӯи пул хоб меранд, лекин хайр надоранд. Худованд сафи чунин хайрхоҳҳоро зиёда гардонад, ки рости гап ҳамин ошоро ташкил мекунанд. Ҳамин хел. Диловар Ҳаётов: дар 10 кило биринҷ чанд қа об медозанд? Бобо, дар 10 кило биринҷ чӣ қа об мерезанд? Дар 10 кило биринҷ об. 10 кило сабзӣ мерезем. Об, об чӣ қа мерезанд, мегӯ? Дар 10 кило гаш ин 9 литр оба, нӯҳ и бисёра, где-то 8 литр, 5-6 литр об мерехтед. برنج نگاه میکنید، برنج آب کشید کم میریزید، آب نکشید آب زیاد میگیرید. Магазин кушодга, кушодга магазин. Ҳозир магазинчи маҳкам кардааст. Як кас аст, ки морам магазинчием, як бо ҳам дар магазин бир мо нишон те. Нам шавад, ош пухтаистем ними шав. من دستم الله خطی زده و من دیدم. ها؟ Анаре ош қариб тайёр шуд. Ҳозир сал ва духела айда биринҷаш. Ҳозир, худо хоҳад, бо як бори дига ҳамин оша ҳам хел дам карда, чапу ростӣ мекунам, баъд тоғрӣ мешавад. نقشش خیلی شایسته داره. Бардору шака, ҳозир тол нағз напухта. همون نیکی و من با خدا شده. Мо баям ош гусел кунед, мо саҳархӯрӣ ба хестем. Гап нест, ака. Адресора, локатсияра чӣ хеле гирем, ки бо дар шумо барем оша? Ош тарафаи Масчода, акай Мирзомурод Мирзомуродзода. Магомед Магомедов: и бобӣ дар куҷо? Тӯй дорам, барамаш. И бобӣ дар Масчо. همون رئیس شهر. این سوال. میره. Масчои нав, Масчои нав. نشد. نام. Москва ята фурсонитон дуда моҳо дука аз шумо ду кас ме. Гап нест, ако. Худованд илоҳим як кас дартона ҳозир тахтах карда, барои шумо ягон, барои рӯзагирӣ ягон чиз пешниҳод кунад. یعنی دو تا باشه بیکار. آه این این سال این سال نه. Салом, ман рӯзи 17-уми число мерам, иншоалло, то саҳархӯрира мерасам, занг мезанам. Дар кадом кӯча, адресора тиед. Гап нест, чалдар биед, ако. 17-ум пагаҳа кай 17? Фардо. Рад шуд ин даст даст рад шуд шуд не то. Ари нависиҳошон ҳис мекунам, аз минтақаи ду мешаванд. Не, не. Лайлатул محله الو و معروف داده که قانون هم نه کوی قبلی بالنگی باید جوان. Эфир точно мерава. Салому алейкум. Ба фикрам, акои Тилло шогирди бобои Саидаҳмад шудиям. دعوای خونه کنه. دوره دوره. Соли дохуя. خونه دندون. Магомед Магомедов, э, шумо мастчоё наре, ман нону намаки шумо бисёр хӯрдагим. Зинда бошед, ако. Всем добра. Саломат бошед. Пагаш ба мастчои кӯҳна. Мастчо зура. Хусравҷон, аз Самарқанд салом. Якум усто. Усто Шамшер Сайдов, ассалому алайкум. Ин дар куҷо ҳаст? Дар пеши масҷид ҳаст? Дар куҷо ҳаст? Дар соат 2:14. 14 20 минут нест машане. Инҷа канал боло аз Сомониён бине сурхи дидиге. Оши саҳари худа каем. Насиб, рӯзҳои наздик мерам ба сари чорво мастчо. Биёед, марамтон. Чорво куҷо меред? Чорвова бозоро меред, а? Рӯзи аз рӯзи сешанбе сар карда то рӯзи шанберо дар масҷид бозора. Сешанбе дар ҳудуди район мешавад, чоршанбе дар минтақаи як, панҷшанбе дар сеюм, ҷумъа дар дуюм, шанбе дар Хуруқсой. Ока, нечинчи yil siz? 82. همین آنی مایه خوره. А, аз Россия меоед? Чӣ бане? Биёед, меёвед. Абине сух биёед, ҳамун маҳалли ҳоҷи Файзулло хуҷӣ гӯед, пеши магазин шонда. Салам из Киргизстана, Кайрат. Алейкум салам. سایفون پس از نگران خود اگر تو Ки? شو نه. Инҷа нест, мекунед? Тикток, дар Тикток реклама мекунед. ای علی. А Ютуб. جمع شده. А, раҳмат, лекин мен shunaqa yil. 92 3 1 91 82. Давраҳои кӯдаким ба ёдам омад. Элдор Матиб нега оқумайсиз? Nimani o'qay? Ако Муҳаммад, метавонед сайти мана участникаша бардоред. Мурамту Моюн, аммачаи Қирғизистон. Салом алайкум, бародаро. Ва алайкум салом, Хусравҷон, зинда бошед. Ҳол мебиёд, я насиби худай мебиёд. О Ҷамшед Азимов, барои шумо аз дохил бисмилла. Чӣ ташкилаш кунед, чӣ бине? Барои саҳархӯрӣ мерафтум, барои саҳархӯрӣ ошоен магазин. Як нафар гуфт, ки дукондор, морам дукондорием, гуфт. Қариб ки ҳама продовольственный чизош ҳаст ҳаминҷо. Инҷа қаннодиҳо аст, инҷа хайку мағзу чағзу валоватар аст, ханҷа холодильнико. Ҷалоли тилло, ош кам. Саҳарлик uchun osh pishiryapmiz, ehsonlik. Вахид Алиев, салом алейкум из Азербайджана. Алейкум салом, Азербайджан. Саломат, ока, ман sizni a ман гудо додам. Насиб, ако. Ҳаминҷи мезнесемишкира. Ҷони ман, аз осмон то осмон хуш омадӣ, хуш омадӣ, хуш. Худованд ба даргоҳаш қабул кунад. Акаи, номтон чӣ буд? Адҳам. Акам барои гирди дек салат ба помидору бодринг гирифтанд. Худованд давлатшонро зиёда гардонад. Ошхӯрӣ мерам, иншоалло. Насиб, ако, ҳеч ке насиби ҳеч керо хӯрдан наметавонад. Марҳамат кунед, худо хоҳад, насибтон бошад, мехӯред. Хеле ки всем добра. Чанд рӯз мерам, мерам гуфта, на самом деле омад, насибаш кар, омада ҳаминҷа оша заду дуо кард, рафт. Чӣ худ я? Кешу дорам. Чӣ? Кешу бором дига тол баршон чигам. Масалан. Чӣ гирифтӣ? Харом чӣ? Салом. Салом. Я увайте, бре. Е, бре, ми опте. Бре, ми опте. Не, Абдурасул аё? Ам якум вай бошиде. Пар гирифта. Ман наём ба шумо иштиҳои таом барорим, мо вақти